Ассалому алайкум бардро. Ҳама каса созен хубай. 60 квадрат. Ду комната 60 квадрат. Шкатур, стяжка, дар, треза, вайфай, мақсад антенна, ток, ов ҳамаш гузародаги тайёра. Мо дар киҷоем дар чорраҳаи Файзобод ами доме ки дидесен зун дар ами дом мисол мо хона дорем. Дом мо 13 этажа, дар этажи 13 хонаи мо дӯстон. Видеоро обзор мекунем. Нигоҳ кунед, гирд атрофа тамошо кунед, чӣ хел шароитҳои хубай. И хели вариант бачаҳо ред каред ки маша хели нарх хати, и хели шароиту хати хулоса ки дӯстон видеоро обзор мекунам то охир тамошо кунед. Як гап дига мегум бачаҳо, мо дар киҷоем шаҳри Ваҳдат чорраҳаи Файзободда қарор дорем. Навро шуруъ мекунем, тамошо кунед бачаҳо. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор, фаъолият, зиндагӣ мекунед, борҳои ҷамъ карда доред, хоҳиши ба ватан равон кардан доред? Ширкати Акай Нозим яке аз беҳтарин ширкатҳое ки ҳамин системаи грузовойда кор мекунанд. Ине ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон ба мошинашон меянд, бортона қабул мекунанд прямо Тоҷикистон. Борошон 10-15 рӯз як рейс Тоҷикистон меравад. Дӯстон, ба куҷо меравад? Ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеклуб ва дигар самтҳо низ меравад. Дӯстон, 4 та ватсапшона аз думи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. Иншоалло ки боротона дар кӯтоҳтарин муддат бурда мерасонад. бачаҳои азиз, ба дили пур аз думи канали Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳои азиз, ва нафарое ки ҳамин ютуб канали Саудо ТВ-ра тамошо карда наметавонед, ҳамин Саудо ТВ дӯстон телеграм канал дора. Мо ҳамин телеграм канал кушодем ба хотири шумо дӯстон. дар инҷа видеоҳо сифати олӣ хати мисол гузошта мешавад. марамадина аддельни мегзорем. гизарен силкаи ҳамин телеграм канали ман дӯстон дар комментария мондагиай. бидроен прямо телеграм моро тамошо кунед. хонаҳои арзон дар хизмати обуначиҳои канали Саудо ТВ. дӯстон азиз, Ассалому алайкум дӯстони азиз, мардам, ҳама каса созен хубен тинҷен. Мо дар шаҳри Ваҳдат дар чорраҳаи Файзобод дӯстон қарор дорем. ин ҳамин доми 13 этаж, дар этажи 13 хона дорем дӯстон. навотон мекунем, тамошо кунед. нигоҳ кунед дӯстон, прямо роҳ ба сӯи гардиши геолого мешавад. инҷа таксиҳои Файзобод чорраҳа. дӯстон нигоҳ кунед да. ин ҳамин домда хонаи мо ҳай. аз ин тараф дӯстон нигоҳ кунед, аз назди ҳайкали модар омадем. ҳамин хел прямо омадем бардор азиз. ин дом. хулоса ки ҷош ҷои ободай дӯстон. беҳтарин вариант ҳай. ман абзорш мекунам, дам бигирем бардор. ин ҳамита даромадгоҳ ин ҳамита мешавад. ин ҳаминҷа хати мақсад медорем бардор. мерем дӯстон, тамошо кунед. аз уҷа мерем, мегардем бардор. бардоро ҳамин ошӯнаи якум полни магазин ай. магазин парковка у тараф дай. ин дӯстон дом. ин ҳамин ҳолат ис мерем бо дӯстони азиз. ин тай дом. ҳамута мерем аз медорем бардоро. ёкунем чӣ хайб ҷои парковка, ҷои мошинмонӣ дӯстон. инҷа дамдом хулоса ки этажи 13 мерем бардор азиз. этажи 13. бардор азиз, мо дар ошёнаи 13 қарор дорем. ай поёнози навор кардам ку дӯстони азиз. нигоҳ кунед, этажи 13 мерем бардор. ин ҳам хел омадем дӯстони азиз. ҳамин ҷои лифт, дута лифт бардоро. озирашта ки мисол светорони ҳӯй накардан, гирён накардан, камтарак падес ториктарак дӯстони азиз. хулоса вақти омадем, нигоҳ кунед. ин хел раҳ баша прямо хонаи соседо. асо хонаи ҳамсоятон. ин коридор. ин ҳамин ҳолат. чиёшона кадян. нигоҳ кунед бачаҳо. аз инҷа
як берна нигоҳ кунем бардоро. Худои мане. Ина. Прямо ваъдат. Мисол душанбе мерен. Иси тарафи шоҳроҳи чӣ мегӯянд Норагайс омадем караше. У тараф поён тарак ҳайкали модар. Хулоса ки мо дар аму чорраҳаи Файзобод қарор дорем. Мисол этажи 13-ҳумда қарор дорем. Мисол нигоҳ кунед ака. Хонаро тамошо кунед. Дӯстони азиз, ами хоҳишаи ҳаматон видеоро сабр кан нагзаронед тамошо кунед. Варианти созай. Ина дари главни фирма чико кадагияи той намичина. Оша гузарондан. Свет, антена, Wi-Fi кадан дари главни ду тиреза кардаги дӯстон. Ина мисол якта, дутта, якташ ҳоҷатхона, якташ баня дӯстони азиз. Ина труба гузаронаги. И обшин. Шкатур кадан, стяжка. Эҷа кухни бардоро. Ина дӯстон кухни. Баня мисол ҳоҷатхона, як хона, ду хона. Тамошо кунед. Ина бардор азиз. Со хона мешавад, ҷара агар бихоҳед хай как балкон истифода мебаред, да? Ина дӯстони азиз, ина маъмал. Ҳамин ҳолат, холоса гап ки аҷа хонаи ду. Дута хона дӯстон калон-калонай. Дар умум 60 квадрат зиёдтарак бардоро. 60 квадрат зиёдтарак. Тирезаи кухни ба ин хона пайваст кардаги. Ҳарди хона тиреза дорад дӯстон. Ина ҳамин ҳолат. Маълумоти боқимондаро мегирем. Мактаб, масҷид, бозор, садик ҳамаш ҳаст бачаҳо. Чорраҳаи Файзобод ҳами дар аму сентри чорраҳа мақсад мо қарор дорем. Чиқали ки айпоя нишонтон додам дӯстони азиз. Хулоса ки беҳтарин варианте бардоро. Нарха анҷоқ мекунем, видеоро ҷамъбаст мекунем дӯстон. Дӯстони азиз, хонае ки абзортон кардам, хонае ки полностью ҳаракат кард, тамоми нозикиёш қати нишонтон додам. 60 квадрат 325 000 сомонӣ. Ин ҳами ҳолат, ин ҳами қакадан. Ҳами қакадан 325 та занг занен боқимонда маълумотро бигиред. Маълумотҳои пурра дар описани видео. Рӯи экрани шумо рақамҳои соҳибхона мондагиам боқимонда маълумотро занг зад бигиред. 325 000 сом соҳибхона. Баъдан WhatsApp мегузорам, WhatsApp-и хидмат. Шояд агар хонаи фурӯшӣ боша метавонед муроҷиат кунед. Иншоалло ки ҳаракат кард кортона ба зудӣ ҳал мекунем. Наварда каси мара мешунавад, хушобаҳолтон лайк кунед, подписаться кунед. Сарбаланд бошед азиз.